3 рӯзи пеш мураббияи боғчаи рақами 1 шаҳри Кӯлоб рухсораи бари 4 кӯдакро бо қошуқча ё чумчаи оҳанин сӯзондааст. ин ҳодисаро кӯдакон ба волидайнаш қисса кардаанд. волидайни кӯдакон мегӯянд шуъбаи корҳои дохила ва додситони шаҳр ин ҳодисаро таҳқиқ дорад. номи ин кӯдакон ва аксҳову наворҳои рухсораи сӯхта дар дасти Радиои Озодӣ маҳфуз аст. эни 5 сола ва эси 6 сола дар навор қисса мекунад ки чӣ гуна мураббия баъди беадабиашон барои рухсораашонро сӯзондааст. ин кӯдакон мегӯянд ки ҳамроҳи онҳо А ва И ҳамбоғчаҳояшон низ буд. як манбаъ аз раисати корҳои дохилаи минтақаи Кӯлоб ки аз тафтиши қазия огоҳ аст дар суҳбат ба Радиои Озодӣ гуфт ки дар воқеъ 4 кӯдакро бари рухсораашон сӯхтааст. ин манбаъ гуфт ки ҳоло қазияи сӯзондани бари рухсора аз сӯи милисияи шаҳр ва додситонӣ тафтиш шуда истодааст. барои таҳқиқи ин ҳодиса хабарнигори Радиои Озодӣ ба боғчаи томактабии рақами 1 Кӯлоб рафт, аммо аз 4 кӯдаке ки бари рухсораашон сӯхта буд танҳо эс дар боғча ҳузур дошт. масъулини боғча ҳам баҳона пеш оварданд ки бинобар ҳарорат доштани кӯдакон ба боғча оварда нашудааст. ному насаби мураббие ки кӯдакон аз ӯ ном мебаранд дар дасти Радиои Озодӣ маҳфуз аст. ин мураббия ба саволҳои Радиои Озодӣ ҳам зидду нақис посух дод. мураббия гуфт ки баъди дидани сӯхтани рухсора ба онҳо креми зидди сӯхта оварда ба рӯяшон молидааст. ҳангома Юсупова мудири боғчаи рақами 1 шаҳри Кӯлоб дар суҳбат ба Радиои Озодӣ гуфт ки ин кӯдакон ҳангоми бозӣ бо ҳам бархӯрда дар печи бобоӣ сӯхтааст. аммо ба суоли мо ки чӣ гуна 4 нафар якбора дар печ сӯхтааст посух дода натавонист. волидайни яке аз ин кӯдакон дар суҳбат ба Радиои Озодӣ бидуни бурдани номаш гуфт ки агар ин кӯдакон ҳангоми бозӣ ба ин кор дучор мешуданд ҳатман як тараф осеб намедид ё 4 нафар ба рухсораи сӯхта ба хона барнамегашт. ин волидайн дар аввал аз тарс нахост суҳбат кунад, вале ба шарти он розӣ шуд ки номаш бурда намешавад. аммо бахши ҳуқуқи кӯдак дар Кӯлоб гуфт ки аз ин қазия хабар надорад ва ин қазия ба ӯ дахл надорад. оминаи Ашурмад мудири бахши ҳуқуқи кӯдак дар суҳбати кӯтоҳ гуфт ки ин қазия бар дӯши масъулони маориф аст, аммо дар маорифи шаҳри Кӯлоб касеро пайдо карда натавонистем. зимнан хабарҳо дар бораи муносибати бад бо кӯдакон дар кӯдакистонҳои Тоҷикистон хеле кам нашр мешавад. соли 2012 Радиои Озодӣ навишта буд ки дар пайи шикояти волидайн аз бадрафтории масъулини боғчаи бачагонаи Санҷоба чанд масъули ин боғча аз кор ронда шуда буд.